Шояд кадоме баъди эфир тамошо кунед, шояд пеша эфир тамошо кунед. Бародари азиз, дастрочни чанд қа метавонем, ба хотири Аллоҳ ҳам видеоро поделиться кунед. Ана чӣ ном дора? Як ду модар дар тарафи Подолск, дар тарафи Подолск, ана дар кӯча мондагиянд. Агар имконият бошад, ба хотири Аллоҳ чанд қай ки метавонем кӯмакшон кунем. Ба хотири Аллоҳ ҳам ду модарро кӯмак кунем, беҳтарини беҳтарин мешавад, бародарои азиз. Амра хостам ки ба шумо бирасонам, касое ки мақсад қуввати мақсад дор, ягон ҷошон мекунед, ягон чишон мекунед, даже хӯрданӣ надорам, бародарои азиз. Ба хотири Аллоҳ чанд қа метавонед кӯмак кунед, ба ҳам видеоро лайк монед, поделиться кунед, ки тезтарак аму мақсад ду модарай дар кӯча мондаги тарафи Подолсдан, номрошам ҳамҷа номраи модароро мондагиам. Ростӣ занг задиян, занг задиян, занг задиян, амро ман нав телефонашонро бардоштам. Ҳам хеле гуфтам, гуфтам хайр, ман як прямой эфир мекунам, касое ки дар тарафи Подолс бошанд, иншаалло ки кӯмакҳои худшона мерасонанд. Чӣ бане бародарои мо беҳтарин бародар ҳастанд. Хос ба хотири Аллоҳ кӯмак кунед, бародарои азиз. Ду модар дар тарафи Подолск ҳастанд. Намедонам, ё ки телефони ма часпида боша, намедонам. Алейкум ба салом, Аҳмадов Дамир бародарҷон. Бародарои азиз, алейкум ба салом, алейкум салом, алейкум. Бародаро, чанд қа метавонем ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунем. Амира 50 нафар. Салом алейкум, акаҷон, чӣ хизмат кунем? Ду модар дар тарафи, алейкум ба салом, ду модар дар тарафи Подолски дар кӯча мондагианд, дар берун ҳастанд. Агар ки касе ки ба хотири Аллоҳ битонем кӯмак кардаи модароро, бародарои азиз, сози шукронаи Худо Искандарҷон, бародарои апаи Фирӯза, алейкум ба салом. Сози ака салом, шукри Парвардигор, сӯм ба пеш навигарӣ гап нестай. Иҷа чӣ гапай? Мақсад ягон ҷои хоб дошта боша, ягон ҷои хоб дар берун мондагиянд. Илтимос, бародарои азиз, ҳамин алейка бигирем, пеши ягон кас ровиш кунем, бирава ки ҳамин чӣ дар корай. Алейкум ба салом, алейка апаи Нигора, алейкум ба салом. Ака, мешава ки дар шотуш партоем? Аки бародарои азиз, ман ягон уна номерошона мондагиам. Чӣ пул қат ёрдам мекунем, ҷои хоб ёрдам мекунем, чизе ки метавонем, бародарои азиз, номроша мондагиам, худтон занг бизанед, худтон кӯмакшон кунед. Ба хотири Аллоҳ кӯмакшон кунед, бародарои азиз. Чанд қа метавонем ами лайка биҷиқем, видео мардум бисёр шояд, шояд ки ягон кас битона. Ҷои хоб дорум. Гулов Иброҳим, ози акай Фахриддин, Фаридун, озам телефон дигари ман номерои худата чанд аст? Номерои худум бародарҷон, ҳамун номерои авиакасса. Алейкум ба салом, бародар. Карта дорен? Не, бародарҷон, омада ягон сум не. Номеро шаст намҷа чордаҳ, чордаҳ номероро мондагием. Ки мове ҳам номероро бидро бинавис, номерои ҳам модарам ҷа бинавис. 50 ке муборак. Иншалло скоро 50 ке мешем, сюрприз ҳам аст. Ҳама каса бидурен ҳамун номра, ҳам номра главный бигирем, бинависен ҳаминҷа. Номре ки нем ҷоз мондагием, ку дар название нависагием номрои чордаҳ, чордаҳ. Хубаш карташа партоем, ягон сум боша, хешон миёни квартирашон. Дар кӯчаанд ду модарай, ду бародарай, ба фикрам ҳамин хел дар кӯча мондагиай. Акаҷон, якта зубор кушо, акаҷон, намедонам, оз хел қачон гап мезанам, оз номроша ино дурӯғ мегӯянд, шайтонанд. Кӣ дурӯғ мегӯяд, нафаҳмидам. Телефон, наушник, занг зан, ака, мошин дорум, мерам, мегирамшон, меёрумшон. Оз як минут. Ки Фаридун? Оз як минут бесен, бародар, ман телефонро биёрам. Як минут бесен, як минут. Бахшиш ака, бародарои азиз, бахшиш, камтарак чӣ кардем, ози ака мо бо шумоем, бовар мекунем, гап нест. Ман занг задум, гуфтум кор мекунен, кор ҳаст, тела мекушанд. Не, бародарҷон, уно дар кӯча мондаги. Оз ман ина занг мезанам, Сорбонҷон, хуш омадӣ, дар номроша. Якта номроша ҳамҷа бигӯен, барои ҳамин номрое ки занг задаген мара, дар ҳамин номерай. Дар ҳамин номер мара чӣ кардед? Якта ҳамҷа номрои моро бинависен якта. Занг зан, ака, зубор кушо, ака, номери ка. Ози иш як минут, як минут, номрош ҳам ягон бинависен ҳам номрора. Бе ман ҳамҷа бигирам. Ман рост дар ин номери, дар номери ки прямой эфир кардагим, дар ҳамин занг задагиам. Ин ҳам номрош плюс, ози як минут. Плюс ҳафт, нӯҳсаду бисту нӯҳ, нӯҳсаду шаш, шашсаду наваду як, 14 14. Оз на занг мезанем, дар ҳамин ҷо аниқш мекунем. Кадомша? Теле2? Ҳамин? Ҳозир ҳамин ҷо занг мезанем. Бародаро чанд комментар лайк биҷиқи мардум зиёд шуд, шояд кӯмакшон кунанд. Ҳозир як минут. Дара пуш. Ай чӣ ба мекша? Чӣ ба итари мекунӣ бугӯ? Бардор бугӯ ман ягон кор ҳаста илтимос додарако. Иншоалло меоем аз як нами модароро шукри худо. Аз як минут бардора ами. Алло. Э апаҷон, ман сӯзи апаҷон хубӣ, саломатӣ хуб апаҷон? Раҳмат, раҳмат. Апаҷон, ана шумо дар кадом территория гуфтем? Подолский да, Подолский. Подолский да. Ба худо дар берунем, акаҷон. Ба худо ки набо видео апаҷон. Ози, ози апаҷон гӯш кунед. Ҳамин номротон да ози Сбербанк дорен? Ҳо, дорем. Чӣ меброя? Чӣ меброя номтон да? Чӣ меброя? Фамилияш чия? Ҳамин картаи ман кор намекунад, инҷа як ҳаста. Картара номроша гап занем хе? Ҳамун номрои картара гап. Номрои картара гап занем. Оз меян мегиранд, то иншоалло чӣ мекунам. Оз ба прямой эфир кардем дар YouTube, мардум шуморо гӯш кестанд. Оз иншоалло оз меян ҳаминҷо мегиранд то. Бародари азиз, звуки ёра киштагӣ, барои чанд коммент нами лайк биҷиқем, бародари ёрдамшон кунем, чанд коммент лайк биҷиқем, мардум зиёд мешавад. Ҷошона гап зананд, тамом. Дар Подолске мега, Подолск, Подолск, бародари азиз, дар Подолск як модари дига ҳам ҳаст, инсулт шудааст, муҳтоҷ аст. Иншоалло ёрдам мекунем. Алайкум вассалом. Хоҳарам ях кадай ба худо. Ягон магазине, ягон ҷода бидурен ҳамҷо апаҷон ҳозираш, ягон магазине, ягон ҷода бидурен, иншоалло ёрдам, ягон ҷои гармтарак бидурен ҳамҷо озид, чӣ мекунем оз меамӯй. Подолска дар куҷоше медонед? Иншоалло апаҷон оз дастгирӣ мекунем, иншоалло зиқ нашед апа. Чия ягон магазин да бидурен, ягон ҷо гармтарак да бесен иншоалло апаҷон. Магазин нест, магазин нест. Як систем ки агар милиса мо набина ки ман худам апагон да надорам. Ман документ дорам, ин хоҳарам надорам. Иншоалло оз дастгирӣ мекунам апаҷон, зиқ нашед, оз дастгирӣ мекунанд. Ана чӣ ном дора? Оз як мехе бестем. Бародарои азиз, ку ки метона, ку ки ҳамҷа номрои карташона бигена ки ҳозир як минут бародаро. Салом брат, дар хизмати муҳоҷиро бошӣ, гап нест шербача алло. Қанди бодринге чи ака местоположение парто барам бигирам шон ҷои хоб дорум. Ҷои хоб ду чанд касем модар, ду касем? Гулу. Ду касем. Ози ҷойтона Подолск калона дар куҷо шай? Апаҷон, ҷои аниқтона гуфта метонед апаҷон, ҷои аниқтона гуфта ки мошин ҳаст, ина мегам ё мебарам, дар ҷо гуфта навиштаестан ки мошин дорем, ё мебарем, ҷои хобам дорем. Ҷои ҳамун ҷои Подолск, ака, Подолск. Не, Подолск квартира, кӯча, пуча, улица дора ку Подолск. WhatsApp дори ака, WhatsApp дар ҳамин номеро. Ав, ана ҳамин номере ки гап зане ҳамин давра ку номер прямой эфир кардагиён. Дар ҳамин номер ҳаст прямой WhatsApp. Ози ки, ози ман худам дар WhatsApp ба ҳамин номер дар WhatsApp менависам та. Дар ҳамин ба WhatsApp менависам, адреса бинавис рои ки ман адреса иҷа мегум, одамо меран мегиранд ҷон. Майли ака, рости гап ма овардам аз чирони остановка ях кадаги. Ози ози ҳалаш мекунем акаҷон, як минут, як минут ози ҳалаш мекунем. Бозори Подолск биравон нури тоҷика. Хоб бози як минут. Ҳаминро саз дар WhatsApp, ҳаминро саз дар WhatsApp адреса рои ка бугам сразу. Гап нест ака, ма 500 ма 500 барои сообщество дорам, номроша бугу мепартам. Илтимос дар вақти эфир занг назанед. Ака номрои мара WhatsApp дорум, ана местоположение парто мера мегирем. Ҳозир як минут браҷон, ҳозир як минут бесен шербача, ҳозир як минут. Дар неврологический больница митиши хоб ҳаст, ҳеҷ кас касал кас надоштааст. Давлият Қараев, Давлият Қараев WhatsApp мара мени бародарҷон, бинавис чӣ бане, мерам видео мекунем, ёрдамаш мекунем, чӣ бане ба кулли мардуми калон. Ҳаматонда хуш омадед. Азия Жизн хуш омадед. Ҳама хуш омадед бародарои азиз. Адреса партов нависам ҷа. Адреса рӯй ки бугу. Ҳам хе бинавис. Ё зангш биза бам бас. Бинавис бо зангш биза. Гап нест бародаро. Ҳам чанд қамат лайк каб ҷи мардум зиёд чидам бигирам ва ҳам модарро ёрдам кунем. Илтимос бародарои азиз. Ҳамия модарои мо шумо нав пайваст шудам чӣ гап? Ду модар дар тарафи Подолск дар кӯча мондагия. Инами Самсунга роиш кунем бирава ягон пахтачинӣ. Саломат бошӣ бародар. Гап нест ака калид бите. Калид шинам калида модератора меги навоз метам бародарҷон еми. Я бор видео занг зад. Ту чӣ ба салом имада алейкум ба салом бахшиш аку за гап зиста будам ба худо гап зиста будам. Ҳамон хотир аз на баз видео занг зистам видео занг шон зистам. Ҳозику бародарои азиз аммо я лайка дариқ надорем. Ай чӣ ба киштестай? Хай коз адреса партоя. Мумкин мардум бисёр занг деста ҳамин ҳисоб авиакасса кор кардест. Бале бародарои азиз авиакасса кор кардест. Асияҷон хуби хуш омадӣ. Молодец додари қандам гап нест акай Сорбон. Асия чо кардӣ апаҷон хуби саломатиё хуб ака худованд нигаҳбонат боша ба пеш зинда бошӣ. Гап нест шербача чӣ хеле балолаз. Абу Муслим ҳамин шаҳр нест ки чор спискат партиям ҳамҷа бирай. Хеле бародар гуфта чӣ мекунем чӣ хабар будай. Ду модар дар тарафи Подолск дар кӯча мондага шербачаҳо як дастгирӣ кунен. Ака чӣ нафаҳмидем чӣ Руслан Тоиров удали накунед гапошона. Алейкум ба салом. Ака чӣ ба билето қимат шуда? Барои Новый год қимат кардагиам бародари азиз. Боши саломат гап нест. Салом алейкум. Ҳастай ҷои хоб. Куҷодай бародари азиз ҷои хоб куҷодай? Алейкум ба салом. Ака чаро як бор маро дастгирӣ накардӣ дар муҳоҷират азоб будум. Инҳо сум ваъда кардантон ман сум надоштум кӯмак кунам. Ки сум ваъдатон кард апаҷон нафаҳмидам. Беҳтарин корро кардеси. Гап нест бародарҷон. Метавонам як шаба ҷо кунам, метавонам як шаба ҷо кунам. Ҳозир мебинем иншаалло мебинем ҳозир ку чӣ мегӯям бародаре ки як аз ки будам ҷа бародарҷон. Дар ҳамин номери мо занг бизоз як минут бародар зинда бошӣ хайри мавҷуд ба пеш гап нест. Шукри худо ганҷина бону шумо сои хубен апаҷон саломатӣ хуб аст. Дар куҷо мондиям? Ман Подолск даем. Хандалатиҷи дар Подолск кози адрес напартов? Бе видео занг биза, бе видео занг биза. Мара хона рӯй кунен додарҷон савоб мегирен иншоалло апаҷон чӣ бане. Салом алейкум созин хуб шукри худо парвардигор. Ака барвақттар бугу барам бигирмшон ма шаб кор дорум. Ҳозир ҷои хоб дорум. Ҳозир як минут бародарҷон ҳозир як занг шум занем. Алло бародарҷон ҳамин адреса дар ҳамҷа срочно дар ҳамин WhatsApp рӯй ки срочно бародарҷон дар номер дар WhatsApp навистагием адрес рӯй ки. Местоположение кабинет потом. Чӣ чиз бародарҷон срочно неки. Ҳозир фурӯш метам ака ё дар берунам. Ҳозир меям мошин мегирашон иншаалло чӣ бане. Хоб гап нест. Ки акай ки будам инҷа ма гуфт мегирамшон ҳамин номери WhatsApp та бугам ҷаб нависанда WhatsApp ту меспаҷи даи партием. Номери WhatsApp та дуро бугам WhatsApp. Сози бира шукри парвардигор хуб худо нигаҳбонат боша. Гап нест бародарои азиз. Акай хайри муҳоҷир мада як кулуч бите илтимос. Ҳамин кулуч боша ба ҷону дил. Ман кулуч меган чӣ меган рости гап. Як минут акай бародари тоҷик як минут бира ҷои хоб Москва як минут занг назад ҳамин прямой эфир. Ёфтан ҷои хоб занг занен бира ҷои хоб Москвада ҳаст агар наёфтан шид иншоалло. Дар ҳамин номер ки будам ҷа якта гулуф буд номера бигӣ 926 ҳамин номере ки ҳамин WhatsApp ҳам додар да гуфт барои WhatsApp хидм дар чия дар прямой эфире ҳамин номерта копировать ки дар ҳамин дуруни эфир сар тешам бигираша вижа копияш ки гап нест ака мардума дастгирӣ мекунен. Гап нест шер ба шер зинар зинда бошӣ. Ба 10 январа чандай билет бародарҷон WhatsApp да бинед чизе ҳаст дар WhatsApp бинед як ҳеҷ гуфта наметавонам дар иҷои модароро ёрдам кунем бо далши мерем. Аллоҳ нигаҳбон боша. Гап нест бародарои азиз. Илтимос дар вақти эфир занг назанед илтимос. Салому алейкум Ҷаҳонгир. Камаз омад санг боркунӣ мерем. Гап нест шербаша иншааллоҳ чӣ бане бародаро 200 нафаре наход 200 та лайк чӣ қадам лайка дареғ надорем ба пеш бародар. Гап нест Абу Муслим бародарҷон шери нар ба пеш ҳамеша. Гап нест бародарҷон. Ай Турсия мешава барем Россия мешава бародарҷон чӣ ба намешава. WhatsApp-тон кадом ҳозир рӯй мекунам ҷои рӯй мекунам ҷои бародар ҳозир рӯйш мекунам за эфир рӯйш мекунам. Э бача 200 чанд нафаре наход лайк э бача бизам лайка мардум зиёд шава дастгириш кунем Меҳроб, Мизроб куҷодан? Дар Москван ҳардуш, бародарҷон, ҳар ҷои Москва кор мекунанд. Худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша, шерои Аллоҳ ҳамеша нигаҳбонтон боша. Қанд тазан хайри моҷӣ, гап нест, бародарҷон. Ба ҳама туҳматҳо аҳамият натед. Не, бародарҷон, мо аҳамият намедиҳем. Худо аз шумо розӣ боша, гап нест. Салом алейкум, мардум аҳли ислом. Сози шукри Худо созем. Номерота рӯи ку шерина рози рӯй мекунам. Навзи ҳамҷа нависеси? Навзи нависеси, рози ҳамҷа мепартоям номро биги бародарҷон, дар WhatsApp бинавис ки ҳамида местоположение парто. Хай, ман мебирам, яке ҷо наёфтан, ду рӯза ҷошон мекунам. Беш сум телефон ман медонӣ. Гап нест, апаҷон, ҳазор раҳмати калон. Ина Федота ку, Федот 9147 номро навис ки Гулуф. Ина номро дар WhatsApp да чӣ ки? Шербача. Инами 926 905 36 86, инами номро дар WhatsApp да бинавис ки местоположениешон парто бугу, мепартоем ози. Лайка бизанем, бародаро, кори хайра иншалло, бародар, беҳтарин кора мекунӣ, ака, зинда бошӣ. Мардум дар берун мондагиан дастгирӣ мекунӣ, гап нест, шери Аллоҳ. Ай куҷо меша? Ай Қурғон мешам, шербача. Хита гирифтай, ҷони, ҷавоб наметӣ, саломон алейк намегирӣ. Бахшиш, бародара, кам тарак чи аст? Сафаров Муҳаммад, Сафаров Муҳаммад, ростӣ чо хеле шинос сайво. Санкт Петербург да биё, меҳмонӣ бекунем иншалло, бародарҷон, иншалло мерем. Алейкат ба салом метӣ ё не? Алейкат ба салом, бародарҷон. Ин занҳо чанд сум метиҳанд та эфир? Апаҷон, худованд ака. Инами ки Гулуф, инами ки Федота ку 9147 найс гирифти, бародарҷон. Ҳеҷ кай кора намекуна, беҳтарин. Худованд нигаҳбонот боша, чашми душманота кур куна, омин. Гир гасница баршон. Гугл ака, биё, ҳами мешава. Ма Шабнам, Шабнам кадом Шабнам, апаҷон? Тавба, пӯст ростӣ нашинохтам, ака. Номерои Сбербанкша мемонӣ? Не, ози аввал ҷошон куна, баъд иншолло бо барои иша мекунем. Аввал як ҷошон кунем, оз дар берун хунукӣ мурдагиам. Э бародаро, 200 нафарем, нахоҳам чӣ накне. Не, алейкум ассалом, акаҷон, як кулуч битеҳ, майли, ҳамин кулуч боша ба ҷону дилам. Судоба Ёнибек, раҳмат ба падару модар, шағлора гӯш накун. Не, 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 ҳози билет намебинед, бираҷон, не, ҳоз билет дида наметавонам, бародарои азиз. Ваҳдатӣ намедонам киҷон. Сафаров Муҳаммад, дар ватсапам бинависен, дар ватсапам 977 514 32 33. Ҳамин Ҷаҳонгира кадоме туҳмат мекунад, гапҳош ҳамаш дурӯғай, мега. И Ҷаҳонгир ҳамсояи моай. Ҷаҳонгир, ба гапҳои мардум гӯш накун, толка ба пеш, гап нест, ака. Худованд нигаҳбонат боша ва пеш. Аллоҳ хайратонро қабул кунад, омин, омин. Салому алайкум, сози, шукри Худо, созам, ака. Лай занг зад. Салому алайкум, акаҷон. Алайкум салом, ака, сози, хубе? Шукр, Гулуф акаҷон, худати? О, бале, бале, бираҷон, ози ма ку адрес партонам ё адрес, ози як минут. Акаҷон, гап занам мешава? Гап за, гап за, гӯш. Квартира дорам, ака, ду комнатага, да Люберси некем, Люберси да зиндагӣ мекунем. Фарқ надорам, самый главный ҷошон кунем, тамом, самый главный. Не, ҷошон мекунем, асад квартира ду комнатага дорам, холия, ҳеч хидмат, шав шав инагда ина ду ҷо дорам, асад уҷа инагда инагда мерам. Асад ҷо дорам, ака, онҷо ҷошон мекунам. Шидака, чӣ ки иншолло барои хӯрока, барои чӣ иншолло бо чӣ мекунем? Не, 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 ҳеч та фикр нака, ака, ҳеч проблема нест. Шидака, оз ман местоположение мепартем, ака, чӣ мекунам, роид мекунам. Ман ҳамин агар ҳаморо бугум местоположение шапат, агар номешон қати мада связь бубурам, ки ман мақсад биёмшон. Шид, оз номрошам мепартам та, бираҷон, оз як минут. Майли, ака, майли, акаҷон. Алло. Ака, салом алейкум. Алейкум салом. Ҳастан, ин ҳама остановка гирифта овардушон, ина ҳастан ҳардаш. Ина нигоҳ ки ҷои моро, ина ҷои мо, ака, ма ин ҳамиҷа дровардам шо ки ягон леса нақапашон. Местоположение мошин меоз мегирашон, местоположение, местоположение. Ина, ака, ина нигоҳ кун, фани мардакия, ягон ҷо айнами дар дарашон кардам ки ягон леса набараншон. Не, ака, бародарҷон, бародари азиз, бародари азиз, местоположение дар WhatsApp партоз, меоян мегираншон, ҳамҷо бо мошин меоян мебараншон, оз бародар меоян мебарашон. Люберсида зиндагӣ мекунанд, уҷа Люберси мебараншон. Номро та мепартом занг мезанам бародар. Ам бародар зангтон мезан ози. Ам модаро я бор нишон те бародарҷон, я бора модаро нишон те. Ина бародар. Ина бародари азиз, ина модаро ҳар диш, ина модаро десен. Ина бо нагин ки ягон дуруға, ягон чия дуруға ина. Бародари азиз. Не не, апаҷонора гузиқ наша, иншолло ба хайр рӯзи дастгирӣ мекунанд. Ана чӣ ном дорад? Местоположение парто срочно ман номрои чира рӯйтон мекунам. Хоб брат. Аммо апора гу тарафи Люберсине ки мебаранд, то онҷа ҷо мекунанд, то ҷо мекунанд. Баъд нашуд куҷое боша, куҷое боша, ҳамин кор биёвем, кор кунем, як ҷо дар кор кардем, пулмона надодам, ахмақ мо кардам. Шид шида. Мефаҳмам апаҷон, не не, прямой эфир дам апаҷон, на прямой эфир даем ба худо апаҷон. Ҳозир мардум мебаранд, дастгиритон мекунанд апаҷон, беташвиш дастгиритон мекунанд ҳозир апаҷон. Меоям мошин мебаратон. Майли, хоб. Хоб апаҷон. Хоҳад соз мешавад иншолло. Иншолло бародаро як дастгириш кунед. Ҳозир адрес срочно местоположение партияи мо дар роиш кунем. Айна рӯй кардам, гилак. Ҳамин боша. Ӯ дар роиш кунам, поделиться, ӯ дар рӯй кун, номрои амирам ӯ дар рӯй кун. Биё як ҷои кор ёфт мешавад иншолло. Иншолло ҷошон кунад хинаки алейкум ба салом. Иншолло бо ҷои мегири. Не бародарҷон. Ду кас дар берун мондиам бечора. Сози ҷони шукри худо созам хубам. Аммо ки дар гулуф дар роиш кунад, тамом ози мегӯяд ҷош кунад, иншолло эфира мекушем. Бародаро тай 300 нафар тамошо кардааст, ҳеч ка лайк намеҷиқа, ё ки лайк сум қатъия. Акаҷон ҳамиҷа як ссилкаи канал партуфтам ки бародарҷон, партуфтам ки ягон ҷои чӣ надора беҳтарин. Ман да кора мебарамшон. Ман кор мебарамшон. Ва хушвақт дар WhatsApp-и ами авиакассамон бинавис, иншолло чӣ бане Люберси биё як дастгирӣ мекунем, гап мекунам. Гап нест бародарҷон, унам бародара Люберси мебарашон бо кадом ки чӣ бошед дар WhatsApp ма бинависен хуб мешавад. Аллоҳ мушкилотона ҳал кунад. Омин, омин. Дар ранги шумо ака камай одам ки вақтои барои мард гузарона. Иншолло бародарҷон, гап нест брат, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Гап нест. Як гапа гум ҳамӣ ба лазо рост буд акам. Рост буд бародарҷон, 100% рост буд. Салом, номери карташон мон барои питанишон. Ман гуфтам ку бародарҷон, гуфтам бубараншон барои питани, мега нашоти питани, нашоти ягон чиш, ягон чи накунед. Қатима Тоҷикистон намерава. Мега ку навум қад духтараш буд, акмал кас дабараш духтара буд, намедонам духтараш буд, қад хоҳараш буд, намедонам ду кас на кор мекунем мега. Худо хоҳад диаспер меши. Не бад. Чизе ки даст моням мекунем. Ака як кулуште барои чи али? Салом алейкум ҳама каса созен ака, шукри худо созам. Гап нест барои дастгириятон ба худо. Салом алейкум ака, Россия кадом шаҳр дааш? Кадом шаҳраш да? Мо Москва даем бародарои азиз. Азур раҳмат. Номерош навис. Номеро кира нависам бародарои азиз, номеро кира нависам. Молодец, беҳтарин шеринаре гап нест шербача. Алейкум ба салом бародар Игор. Бародаро ҳамиҷа кадоме ки ссилкаи манам каналҳои ҳаморам дастгирӣ кунед, кам-кам бидорем, поделиться кунед, подписаться кунед. Билет ай Тоҷикистон чанд сума? Билет ай 12 000 чанд то 15 хеле нархҳои билетҳо ки точно гуфта наметавонам. Масалан шумо бинависед кадом рӯз кайда. Салом алейкум акаҷон. Алейкум ба салом. Шер ҷони ҷони оча обуна шавед. Шери нар иншолло диаспора мешавад иншолло. Салом алейкум. Муҳоҷир алейкум ба салом, алейкум ба салом. Ҳами занакора наметоба. Занакора уҷай тамом ҷошон шикан. Ҷаҳонгирҷон худованд умрата дароз кунад. Омин, омин бародарҷон. Як нида мемонӣ далерда хиёнат кардӣ бугӯяд. Чорный списка рафтӣ бародари азизам, буши каси бади бар рафтӣ чорный списка. Қатъиам далер нестай. Бародарҷон, Аллоҳ хайрат бита, кам-кам биё бинам та ай пеш. Иншолло, иншолло мешавад. Аз шаҳри Деваштӣ ноҳияи Қончӣ салом алейкум ба салом, алейкум ба салом. Ка номеро карто гуфтаам ку бародаро, номери ҳама номери картош мегӯ ёрдам мегӯ. Ҳамон бародар гуфта ки ҳамаш 100% ай. Аму бародароз бара ҷошон кунем, иншоалло бо прямой эфир мекунем, ёрдамшон мекунем. Самое главное ҷошон кунем. Ами оҳи дили духтари ғариба биги чор испишка кунем бирава ба хеле 10 бора чун чи наистиста. Да далели Қуръон тапра чӣ гуфтани? Ҳечи гуфтани нестам бародарҷон. Роша навис занакоя ягон ҷой кор ёфта метавам. Номрош ҳастам 14 14 номрошон аст ку бародарҷон. Ҷони кадом номери ватсапи хута бинавистон то ҳамун номери хута навис 977 514 32 33. Ном видеом дуро ав якасаи муҳоҷирон аст ку ҳамҷо бинавис 977 514 32 33. Ака ссылка партом. Ссылка барои чӣ бародарҷон? Салом созӣ акаҷон, ягон кор нестай? Кор намедонам рости гап. 977 514 32 33. Дили ғариб тура суми бедардут фолидестай. Не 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 нагин, ҳа гап нагин, илтимос. Брат, ай Владивосток ягон билети арзон ёфта метиҳед? Хай мебинем бародар, боша ба ҷону дил. Ҳамун бобои қандум бугӯ иқа видео накуна. Бобои қанд инсони беҳтарин, яку занг мезана, гап мезанем иншоалло, инакда инакда гап мезанам. Не не удалил накунед бародари азиз, видеоро удалил накунед. Ҷони илоҳӣ сад сол гап нест, ҳазор раҳмати калон. Хизматем гап нест бародар. Э духтари ғариб ранги мурғ нало. Не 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 не, не не ҳеҷ. Якаса номрои худтоне? Бале, номрои худ май бародарҷон. Бародар, мо ба шумо фахр мекунем, худо аз шумо розӣ. Раҳмат бародарҷон. Ака ҳар каса аҳамият натиҳед, ҳама ба пеш гап нест, ҳама вақт ба пеш гап нест шербача. Бародаро, ҳами хиҷома топлисана ҳама каса дурен я дастгириш кунен, 1000 подписчик кунен бародар, қариб омадаги 1000 да. Салом аз номи бачаҳои Восе, мардуми Восе. Салом алейкум. Саломат бошӣ, худо ҳофиз. Гап нест шербача. Салом алейкум додарам, алейкум ба салом Мансур. Ами хиҷама топлистан 1000 кунен, зури зур. Салом алейкум. Кадом модар дар кӯча мондааст? Иншоалло уже модароро ба фикрам ки чӣ карданд. Уже ҷошон адрес меса положение ҳамаша уже номер помощь ҳамаша доданд. Дар эфир номи хута гап зан, ай номи ма гап за гап наза оке хит кардӣ худат. Ма ай номи худ ягон майда гап назадам. Фаҳмидасти? Баъди соли нав билет арзон мешавад мегӯянд. Рост боша намедонам бародарҷон. Ку нестай номрошон? Номрошон ҳаст 14 14, ку номрошон намондагим ҳамҷа. Аз Аллоҳ наметарзӣ бо мера иқа хиёнат кард. Ами Абдувоҳиди Зокирова ягон чиш кунед хитон ба гуфт бо гуфт ай восе тоқа худам неки бисёр буда. Гап нест, сағира зури бу аму видео намебиромад, бо зур мешид ба лолазорат. Хай чикор кунем, гарени будам бироварданаш. Додар гапат надорам, билет ҳаст уже тобистонда ҳастай ҳастай. И сағира ира гӯш накунем, гап нест одил. Офарин шумо да гапу чапа гапу чапа каҷон бафшумад. Гап нест шербача. Салом брати, алейкум ба салом Паншер. Мардак мона бояд. Гӯш ки далер бисёри бад вақто гап мезанӣ. Ман тра гуфтам видеоро роӣ ки видеоро роӣ накунӣ. Чӣ ба ман видеои тра монам, ту видеои маро роӣ намекунӣ? Ту слова додӣ ки видеоро роз мебарам роӣ мекунам ҷара. Накардӣ. Ман чӣ ба ман айт на қарз дорам, на муттаҳамам, на ягон чӣ. Слова кардӣ, сухан кардам, сухан кардӣ, гуфтам мемонам ша. То пагар аждат кардам, видео роӣ накардӣ. Чӣ хема ту ман сухан мекунам, сухани маро дар чиз задагӣ, аз сухани тра мо мегирем дар хоб хоб акаҷон гуфтем роӣ мемондем видеоро. Вақте ки мегӯянд ку як одама хубӣ кардӣ, мақсад сухан кардӣ, гуфтам гап нест, пагар намемонам. Як видеоро ҳамонҷо бридан қим буд бироӣ кунӣ мада. Душман бисёр шид, ҳамин хел мек гапи ҳамара гӯш накунӣ. Номеро та чӣ хеле ёбем браҷон? Кӯмаки муҳоҷирон. Барои чӣ бародари азиз аблава буд чӣ? Намедонам бародарҷон, аблава буд чӣ нашид. Просто далер мардак шидан дар кор. Вақте як одам як сухан мекунӣ, одам суханат кард, бояд мақсад аз сухани худат худам ҷавоб бугӯй. Ман видеоят гуфтам, гуфтӣ гап нест, ҳозир мебарам роид мекунам, гуфтӣ. Ҳама хеле гирехтӣ бирафтӣ, ватсап дар комментарий нависта, чӣ нависта, намедонам, дар комментарий ман омада нависта. Аввал мақсад худат бес мардак ша, баъд дигарро мардак бугӯ. Яка мо дигар ҳеҷ када боварӣ надорем. Иқадар доказат кадистиантонам дига када сум фред. Гап нест акаҷон. Ами як чида бародар бовар надорӣ остак бибро бираем ҷа тамом. Фаҳмо. Акаҷон ба пеш агар не ма ай ту муттаҳамам ки чӣ хеле гап зани. Охи ту чӣ хеле гап зада комментари мардаки мардак ту худ аввал мардак ша. Вақте слова додӣ гуфти видеоро роид мекунам. Чӣ ба роӣ накардӣ? Ина худ да савол. Хестаи ту мардак нестӣ, ту итари нестӣ. Далер биё ҳамин ҷон тагардем. Ҳамин чӣ накунем биё ҷон тагардем. Салому алайкум сози хубӣ акаи Ҷонибек. Шукронаи худо созам. Шумо созен хубен. Брат, аму границаро видео мекардӣ зур мешид. Вақти гузаштанаш ку чӣ гапай? Бародарҷон, границаро вақти гузаштан видео ай дур кардагии ман, ай пеш мумкин нест. Видео кардам, қариб телефон ай дастам бигиран. Рост мегӣ, шумо бо боварӣ нестем. Гап нест, бемеҳр боварӣ нестем. Куҷо тамошо мекунӣ? Чӣ када? О, браҷон. Бале, бале, номраи модарай. Мумкин мардум бисёр занг издесан, ҳамин ҳисобай. Месафаҷа роид кардем ку? Хичона, хичона, ҷои месафаҷа ҳамо, ҳамо роид кардем, шумо да поделиться кардем. Чӣ чӣ доз ёз ма занг мезанам, оз ям занг мезанам мебардор. Хоб бардор. Хоб занг мебарам. О, WhatsApp-и хидма ки Сафаров WhatsApp-и хидма 977 514 32 33 WhatsApp-и хидма. Мадина тиҷи салом алейкум кулуш те ака. Ҳамин кулуш боша ба ҷон дил намаҳи. Зинда бошем бародар, ҳамин якдигарро дастгирӣ мекунем иншаллоҳ. Номраи номраи чанда? Номраи ӯ ура бояд назар кунем, ина барам ки накашам назар кунем. Ҳамин номра бардорем бугу. Бар номра бардор бугу. 72 шид. Ҳозир бардора 72 бардор бугем. Шукри Аллоҳ соз акаҷон. Ҳамин канали моро як бор сообщество намезанем. Барои чия канала чӣ кор бозӣ боша агар не бародарҷон. Агар бозӣ кардӣ не. Брат ҳамин ғор пенч чӣ мешава ба 72 82 апаҷон зангтон мезан таксия омадаеста мегира мебаратон апаҷон бардорин ҳам номра 72 82. Хоб боям места положение ҳаму дам партен хуб мешава дар WhatsApp ҳаму. Худаш дам. О, анам номра бардорем, ҳаму бародар омада мегиратон, ҳаминҷо мебаратон. Хоб апаҷон. Хоб саломат бошед. Раҳмат ака, гап нестам. Салом алейкум. Алейкум ва салом. Мада намети кулуч брат. Ҳамин кулуча чӣ кор мекунад ҳама каса кулуч кулуч. Як шабаки мо иншалло иншалло ки садои Давлатзода видеото сообщество кадай ком админ мо. Салом алейкум ва салом Путин. Салом чӣ шуд да бошад? Як модар дар кӯча монда буд, иҷо ҷо ҳалаш кардем. Ду модар охи, ду модар апа хоҳар будам, фикрам хеле будам. Салом ба ҳама бародарони Афғонистон. Ин ду модар дар куҷо? Дар Подолск буданд, оз тарафи Люберц мебарандшон. Зинда бошед, бача, гап нест. Раҳмат ака, ҳамун занакҳои муҳоҷирро ёрдам мекунем. Гап нест, апаҷон. Модар чӣ шид? Бародар ҷои хобшон аниқ аниқ шид, на такси рафтаеса мебарашон. Хай бояд реклама. Чӣ навиштаӣ? Окей, менависам та мо ранги апаву додар гап мезадем дар одноклассник ин мо ягон эй касе чизе мега аҳамияте. Ака мо рости гап нафаҳмидам и ки дар и куҷо кӯча мондагиай. Ҳаво гап бародаро мефаҳмам, як ду модар бигем, ду апаву хоҳар дар кӯча дар тарафи Подолски монда буданд, и бародар уҷа рафта мегирашон, ози мебарад ҷошон тарафи Люберц мебурдастшон. Ҳамҷо квартира доштааст. Кор уже ҳал шид, раҳмат барои дастгиритон. Ака ман дар Сургут кор мекунам, брат. Гап нест Путин. Салом алейкум, зинда бошӣ, гап нест. Ягон ҷои кор ами инҷонира пеши инҷониро роиш кунем бирава. Салом аз номи бачаҳои Нуробод, гап нест, мардуми Нуробод. Не мавлавӣ бохтарӣ чӣ гуфт? Срочно. Бародар сози шегри худо созам. Салом алейкум, алейкум ва салом. Зинда бошӣ бародарҷон, зинда бошӣ. Худо ҳидоятат кунад. Омин, омин. Мунаввара Самадов, омин. Ту бо худат пеш. Ардашир Алишер, ака ягон гапи хуб буд гуфта, не будама хай бошӣ брат, гап неста. Ака участкаи фурӯшӣ арзон намемонӣ шумо? Яки таре чӣ? Акаҷон то эфир куштана кулуште? Не браҷон, агар бозӣ конкурс дошта бошӣ наметавонам та браҷон, бехафагӣ. Шефи ютуб номерои хита ай куҷо ёбем? Ай ягон ҷо. Алейкум ассалом, ро дастгирӣ кунем модарора иншоалло, фақат ба пеш. Даже мене гафи нито менеса, чи нокада чони спискаш мекунам. Раҳмат барои ба падару модарат ки ҳамин хеле бача калон карда. Худованд нигаҳбонат бошад. Гап нест апа, ҳазор раҳмати калон. Гап никора кашта, гап нест. Ҷои кор дар склад, дар склади фруктови ойликаш 50 000. Добрый парень, агар дар ҳамин кор ҷавоб дода битонӣ, 100% чӣ карда битонӣ, бидро бародарҷон, дар ватсапам бинавӣ. Чӣ бане? Не акаҷон, фақат музика дорум. Хай бародарҷон, дар чӣ ки бинем мемонам, чӣ бане? Салому алейкум. Ва алейкум басалом. Чӣ хеле ай куҷоҳо? Чӣ хел ай ҳиҷо нафаҳмидам. Ба пеш, гап нест ҳаматонда барои дастгириётон, барои якчитон гап нест. Ака Насимҷон, чӣ хеле сози хуб аст? Я Насим ҳама салому алейкум кистам. Ами Насим майку нав навигари ҳам дастгирӣ кунам, бародари хеле хизмат мекунад. Саид Вафо, раҳмат, раҳмати Худо ба падару модарат. Ана ми корут беҳтарин, боле модароро дастгирӣ мекунӣ иншоалло бародарҷон. 1, 2, 3, Нашуд юш акаҷон, беҳтар нашуд дорухонаш одам аст, рӯй мекунем, мехонад. Нашуд ҳам бар ҷошон акаҷон, тамом. Нашуд дорухона иншоалло ҷош мекунем. Бобои лангари чӣ мега? Номри мара тешон номри корима. Гап нест бобои лангари, на ҷои кор бошад. Эй, эй, чор исписка напартем бобои лангари, эй, бестен, эй. Разблокировать. Не, бобои лангари чор исписка напартем. Бачаҷон, мана дастгирӣ накардӣ, бачаҷон. Чӣ дастгирӣ кунем, Меха Назарова? Э, ба худо мизанак. Обраҷон. Не, не, сад мера бира як соат там раҳай. Ана мега ки оли бесагу телефона кушт. Э, бема занг бизанам. Оз бема занг бизанам, як минут бародарҷон, оз бема занг бизанам. Ҳама одам як ба хушрӯ фаҳмонам шом. Тами девонан чиян, кадомаш буд зангш бизан. Ҳама одамо чиз ҳама комиша дуо хонӣ дар кораи ман худам дуош мехонам. Алё. Э браҷон. Акаҷон. Ола ба. Оли ра бибин, оз дина дош хондам, дина боз адиш читадиши диде ба худам. Иншоалло ҳам ба ки бародарҷон, ҳамин рӯз ҳам ҷошон бибаранд, ҷои дорухонашам туғрӣ мекунем, оз меравам, қорӣ мерава пешонам, бо мебарем ша. Самый главный ҳаму 72 82 ра накишен, телефонша бибардорен. Накиштесем, телефон куна ака. Ҳаму 72 82 занг чӣ кунем, ша ҷошон кунад, ҷои хонданашон ҳам бало мекунем. Не модара бинен чӣ хел саломатиш хуб нест ина. Азоб кашдиса ина. Иншоалло, иншоалло дастгириш мекунанд. Чӣ боз бес ҳами ҳами хе ҳами хе бес 72 ра сахна кардагӣ? Чӣ ман 72 чӣ кунам ҷада? Чӣ сахна кардӣ? Чӣ кунам хе? Акай Насим, чӣ ҳол дорӣ? Мара нигоҳ хона ки ба моз ҷои кор мена пеш мулло дод мехонем. Намеброям. Оз оз занг мезанам, вардор майли браҷон. Чӣ ки куҷо шина мош? Салом ака, сози ака, бобои лангари зинда бошӣ, гап нест. Бобои лангари сози, ҳама бобои лангари. Обра ҷон, занг задам, занг задам, мебардорам. Саломатиам духта камтарак гуфта чи гуфтум, ҳеҷ кунам бишинам ҷа хинакида чӣ кори кардааст? Не, расад хеле ба квартира накардам, аз сад ҷо нашуд, капитаншон фикр накард. Просто ҳамин хел меём, ҷошон мекунам, масалан ман хеле бо дигар ҷо даем, да. Майли, майли. Не, туғре бародар, 100%, гап 100%. Оз ҳам хи бена, оз ман хи группаш мекунам, оз ки бардор, оз ки группаш кунам хи. Оз ку бардор ахе. Ки враҷо ина ина ин бародар такси қати мия, ина бародар ина мия. Оли занг задам ку замуда ҳам WhatsApp бикина занг задам. Ака он ду соат ту мегӯй, ду соат ай бечора фони бизнес мекунам, бо чӣ тариш. Браҷон, чӣ бародар, охи раҳ намеша ба ҳаво биёя. Охи самолёт не қара чаро осмон қад бравакай раҳ ба чӣ. Иншолло ба хайр. Иншолло миёд раҳ дена мошин да омадеста миё я бало мекуна мераса ҳаракат мекуна. Ҳаракат мекунам, чанд қарағи бошам, ҳаракат мекунам. خب مالی برادر چی که خب خب برادر خب کجا ما بری بود خودم دو زنده باشی گپ نشیر بچه جونی خوشرو بخون برادرو بگو подписчикои ма 50,000 шава. Я одами ҳаста ки ҳеҷ ка бовар намекунад, шӯхӣ намекунад. Гап нест бобои лангари, гап нест. Салом, чӣ гапай? Хел номерои хита ай куҷо ёбем? Мо хита бародар гуфтем, номерота пурсидем. Бародарҷон, бо гуфтаистам ки ана чӣ ном дорад номерои як каса да бинавис чӣ мекунад? Номерои чи хид монад? Ана чӣ ном дорад номерои хид монад? Судобаҷон, ассалом, 24 подписчиктон шудам. Азиз. Ю. Эй бобои лангари, баланд бихон. Бобои лангари биё ҷонтон агар медаем прямой эфир. Ки бародаро чи ҳо бародар, ҷими ҳо бародар. Алейкум ассалом Ҷаҳонгир, ма Одилам брат, кори мара надид. Мебинем бародарҷон, Одилҷон, бовар ки ҳамин қадр корум бисёре ки чӣ гап чӣ гапа гап зан. Бародари азиз, як борга мегум то ки як ду модар бидухай, иншолло не бародар рафтеса ҷош мекуна иншолло. Барои ман эфирам мекушам ки бояд ду кори дигар дорум, пишти коро мебурам. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон ки мақсад эфир кардем. Ана чӣ ном дорад? Салом акаҷон, шумо шукри худо хубе ҳама тен бародаро. Салом алейкум. Бе документо агар билет бигирам ай худат аэропорт мегзаронӣ ки депорт накунанд? Бародарҷон, депорт намекунанд иншолло тарафи Жуковский. Гулмуродҳо буд. Гап нест ҳаматонда. Ака номероята бугу. Номером 977 514 32 33. Намуд любой видеом дар дурин агар касе муҳоҷиро навистаге ҳамудай. Ана бародари азиз, ман WhatsApp мекшам, прямой эфира мекшам бародари азиз. Ана барои ки кор дорум, усти камтара кор дорум. Ана чӣ ном дора? Раҳмат барои дастгиритон, барои ҳаматон. Ана чӣ ном дора? Гап нест бародари азиз, худо нигаҳбонтон боша. Ки ҷойда бошӣ набошӣ, раҳмат барои дастгиритон. Бо як бори дигар бачаҷон, Ҷаҳонгирҷон, 60,000 сомон дар кораи бачаҷон. Барои чӣ дар кораи тапаҷон? Дар WhatsApp мо бинависен. Документҳо аз аэропорт гузашта меша? Бале, меша. Аэропорти Жуковский мегзара, любой ш мегзара. Зинда бошӣ, мухлисот. Хоб, чо кардӣ? Аз апай Асия занг дод, ку ҷош кунам, бо занг мезанам, ку чӣ меган, намеган. Зинда бошӣ, лангари, мо мухлиси шумо. Хоб, бародаро, худо нигаҳбонтон боша, ки ҷойда боше, набошен. Салому алайкум.